Салому алейкум, мухлисон! Ҳама шуморо ба осоишгоҳи Хоҷавигарм даъват мекунем. Марҳамат, биён, истироҳат кунем, умри худро бо ширинӣ гузаронем. Марҳамат, шумо дар нишон медем, ки чӣ хел ҷои истироҳатгоҳ аст, ки шумо метавонед, ки вақти худро хуш кунед. Марҳамат, бингарем, ин ҷои чи, ин ҷо ҷои истироҳатгоҳ. Марҳамат, марҳамат, бин, инҷо барои худро сари зеб кардан. В Вильнюсе на полях саммита Североатлантического альянса началось Ана ҷои заседание Совета НАТО. истироҳат кардан. Проходит в закрытом режиме. Как ожидается, на нем Анҷо истироҳат мекунӣ, дам мегирӣ. Марҳамат, телевизор тамошо карда, вақти худро гузарондан. Ана комнатаи барои душавой мегем хумон, ҷои истироҳатгоҳ ина. Марҳамат, ба ҳама шумо сарбаландӣ орзумандем. Худо нигаҳбонтон. Бием, ба осоишгоҳи Хоҷавигарм истироҳат кунем. Худо нигаҳбонтон.